мара оиламай сахтам расид партовда ба ҷо кард терам кард аз ҳамин ғалидам мақсад бола телефон набинӣ набинам телефона гирифтам бия бародар алло дора дӯстш медорӣ сахти бад ман тупой метавона боша ки ин қадар меҳнат кина зан бигира ба хотири оне ки бига хай 10 рӯз пас сараш метам тишнагӣ ташнагӣ беҷогӣ бехӯбӣ ҳамаи ҳолатшак дидагем ҳамаи муҳоҷиро медонанд ира ман ҳамиёра ҳатто ба ин кор тайёр шудем ки ози видео мебарӯя ира ҳама дар интернет мебинад сар мегая дибил месӯзӣ но дил мега мадафар надора атсинид кардани оташ кори сарай мега кори ман нест ман мевагира мехоҳам битема бародаро пеш аз видеоро давом додан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дагия барои чиай касе ки мухлиси ҷанговар бозингарое метавонем ки дар бозингарову ҷанговарои дӯстдоштаихтон пул кор кунем ба ссилкае дар комментария буда бигзарен регистратсия кунем ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан дар депозити аввал метавонем ки ба промокод бонус ба даст биёрем ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепич дагия ҳаман салом алейкум бародаро хуш омадем ба канали SM Шарипов бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов чӣ хеле ки обстановкаи видео диден барнома чун ҳарвақта нест камтар характери барнома дига хеле аз чӣ хотире ки дар барномаи имрӯзаи мо як меҳмон ҳузур дора ки ба мо муроҷиат кард ба як мушкилии худаш ҳозир мо аз худаш пурсон мешавем ки чӣ мушкилӣ дора ва ба чӣ мақсад дар барномаи мо ҳузур дора ва ба мо муроҷиат кардак салом алейкум бародари азиз ба тамошобинони худтон як муаррифӣ кунед ва коротко фаҳмонед ки сабаби дар инҷо ҳузур доштани шумо дар чӣ аст. салом алейкум мухлисони акай муҳаммад ман ҷумъахон шавари фаранози тоҳирхон ба фикр малакаи шумо маира мешиносед медонед ман ба як сабаб омадагим пеши ҳамин бародаро ки дар муддати кӯтоҳ мо ҳам ҳамсарам қати хонадор шудем фаранози яъне тоҳирхон ҳамсари ман мешавад ман мехоҳам ки дар бораи чӣ хеле ки дар канали барномаи медониёне якай наимҷони саидалӣ кору фаъолият мебарад рафти барнома дар бораи зиндагии ман гапҳо гап задагия гапҳои ноҷо гап задагия мо шумо тамошо кардем пешаи барнома омадани шумо дар ин бора кӯтоҳ барои умуман маълумот гирифтан яъне ки мақсади шумо ки дар гуфтаҳои ӯ розӣ нестем ман дар гуфтагӯи вай канешна розӣ нестам вай мара таҳматҳо бисёр кардагия дар барнома танҳо дар ҳамун як барномааш дар нисбати шумо гап зад ёки дар чанд барнома барои ки чӣ хотире ки ман дар ҳамун барнома дидам тақрибан нимаи аввали барнома дар бораи шумо гап задагия баъдан бо дар бораи хичон саволҷавоби мувофиқи ҳамун шарти бозӣ баромад кардагия на барномае ки дар бораи мақсад саволш метавонанд ки ба сабаби чӣ дар муддати кӯтоҳ шавҳарат қати ҳамин ҳақиқат ҳаст ки ту зиндагӣ дорӣ надорӣ дар ҳамин барномааш мақсад дар ман суханои ноҷо гуфтагия ноҳақ гуфтагия ман розӣ нестам ман мехоҳам ки ҳақиқати гапа дар зиндагӣ чӣ хеле дар саргузашти мо гузаштагия ман ба мардум мақсад бифаҳмам ҳақиқата бифаҳмам ки кӣ виноват аст ман шуморо фаҳмидам гарчанде ки барномаи мо барномаи конфликти байни оилавӣ ёки ягон чи неста ман вақте ки бародар маро дидак ман натонистам ки бародарро рад кунам мақсад ман хелфеъл дорам ки ҳамин ҳар як тамошобине ки дар хади раҳ дар ягон ҷо маро мебина ягон кор дар муроҷиат мекунам ман вая наметавонам рад карда аз ҳамин хотир бародарое ки дар дигар намуд контент омахтаен дигар намуд контентҳо ҳам мешавад мо танҳо дар ин барнома хоҳиши як бародарро рад накардем аз хотири хурмат доруу табиб танҳо сабаб аст шифо дар назди Аллоҳ аст неъматест бебаҳо ширкати шифофармо давои дарди шумо пӯсти бадан бӯи бадан фарбеҳиу лоғарӣ баровардани риш мӯи сар номгӯи зиёди доруҳо барои ҳар яки мову шумо ва аз номи канали мо скидка барои шумо яъне ки бародар мегзарем ба барнома якумин претензияе ки аз ҳамада претензияи сахт ва аз ҳамада ба суханое ки ҳамсартон шумо розӣ нестен кадом ҷиҳатае яъне ки кадом ҷиҳате ҳастае ки шуморо озор метавад яъне ки шумо ором хоб карда наметавонед ки дар чиво ба кадом ҳолат чидем ки мисоли навози бисёр одамое ҳастае ки мегӯяд ман проблемаи семейни хима намехоҳам ки афишировать кунам дар байни ҳамагон ман наметавонам тасаввур карда дуруни шумо дар чӣ намуд гапае ки шумо ба ин кор тайёр шудем ки ҳозир видео мебарӯя ира ҳама дар интернет мебинад чӣ суханае ки шуморо дар чиво ҷиқидагия дар чиво зарба додагия дар дили шумо беҳтарин сухан беҳтарин саволе ки дар ман пешниҳод кардем дар виҷдонам дестивид карда кадом сухан ки то што дар семин дар байни мо якдигар гап мезадем гап кору фаъолият доштем вақте ки шинос шудем иҷа волидайна дар байн даровад ҷада причом волидайн ҷада дахолат надора вақте ки ман дар шаҳри Москва муҳоҷират дар кор мекардам ба тариқи телефон ман қати ин одам шинос шудагиам яъне ки ҳозир чӣ хеле мо дар барнома тамошо кардем гуфт ки ба хоҳиши худтон гуфта ки хай чӣ хеле намешавад ки рад кунӣ хоҳиши волидайна получается и пешай чи шумо шинос будем пешай и мо шинос будем и интихоби худчай интихоби падару модари неста ҷа волидайна яъне ки шумо даже вақти шинос будем ки волидайн дарак надошт
бале интересно. волидайн дарак надошт. мақсад мо ба тариқи телефон суҳбат кардем, якдигарро шинохтем. чанд муддат гап мезадем? тақрибан 5 сентябр шинос шудем. 6 моҳ гап задам. 6 моҳ мо ба тариқи телефон 6 моҳ пас чанд пас ба хонаводашон дарак меёванд масалан ҳамон вақте ки мақсад 4-5 октябр буд, где-то байни 1 моҳ гузашт, 20 рӯз гузашт, ман мақсад волидайн ма равон кардам ки бренам хали духтарака мақсад гап занон кинем. ғайрат кида гуфт марди танишоноти хонагиётон рӯй ки ис проблемаи ма. Ман хидам ис шаяд тарафа мекунам. ту уша фикр накун. вақте ки хонаводаи шумо хостгорӣ рафтак шумо набуден дар уҷа? дар муҳоҷират будем, ман набудем рости. яъне ки бе ҳузури шумо шуморо нодида ва ё розӣ шидан? ва ё розӣ шидан, фарзандшона ба ман доданд. яъне ки дар инҷа албатта фаҳмида мешавад ки иниатсиативи хеле духтар кор кардагия. барои чӣ хотир ки ман намедонам волидайн чӣ гуна домодшавандаро нодида метавонад ки розӣ шава. агар ки духтар розӣ набошад лагич наметавонад ба фикрам. ба хотире ки ман дар муҳоҷират будам, ман акс равон кардам то што аксои ман гуфтам хай бибинам. бо хай хулоса расемени хчуна мебуроранд. хай мақсад хулосашуна буроварданд. мақсад дар Москва будам муҳоҷират. баъде ки ман фотиҳа кардам, ман гуфтам ки мақсад ман шароитома соз мекунам. ай баҳорӣ мехезим мебиём. хай як моҳ 2 моҳ 3 моҳ гап задем. баъд дига бихебиё мақсад мара фотиҳа кардӣ. бо ма волидайношам қатъиян суҳбат кардам ба тариқи телефон ки духтари мо мақсад дар фотиҳа тиай уже 4-5 моҳ шудеса мардумонро ҳар гапу ҳар гапча кардесиян. метавонӣ тезтар биё масъалаи туя бибинем. шароитом хуб набуд, соз набуд, нашоти зарплата шумо худтон медонед аса Москва чӣ хеле каво время намета. бо тем более ма дар вақти карантин будам ака. гоҳ кор буд, гоҳ кор набуд ака дар Москва. хестам рӯзи 22 феврали соли 2021 мақсад ма дар Тоҷикистон шидам. то ба шакли соқу саломат омадем расидем. маросими туй баргузор гашт. бале ака. кай маросими чоя биги кам бо чой фоида дорада? маросими туй халқи тоҷик бе чой наметавонад. 2 апрели соли 2021 туймона аниқ кардем ба суҳбати мақсад волидайни мақсад ҳамсарам, волидайни худам хулосамона буровардем. рӯзи 2 апрели 3 моҳ 2 моҳ пеш гузашта мақсад мо туймона мондем ака. чанд қа зиндагӣ кардем? зиндагии осуда оромона. барое ки чӣ хеле кози ман медонам соз нестаем. зиндагии ма тақрибан қати ҳами ҳамсарам 10 рӯз зиндагӣ кардагиам. якумин сабаби муноқишаи байни шумо аз чӣ сар задагӣ буд? чӣ буд сабаби 10 рӯз пас? мақсад 10 рӯз фисёровона чотка рафт, баъд 10 рӯз пас чӣ гап шид? мақсад ман як характер дорам ки мақсад ман нисбати занам рашк бисёр доштам. дар вақте ки шумо ба тариқи телефон 6 моҳ гуфтед гап мезадем, дар 6 моҳ натонистен характери якдигаритона омӯхта? характери якдигаримона как положено омӯхтем, некин мегӯянд ки шунидан бовад кай монанди дидан. вақте ки ман омадам якум боре ки Тоҷикистон дар мақсад расидам, ман вая дидам хеле нормалӣ мақсад мо вибри хидмона мо нағзида гап задагӣ мақсад як пеш ай туй чанд қа дидагӣ буден якдигаритона реалӣ? дидагӣ набудем. ман омадам Тоҷикистон дар расидам, баъд як моҳ пасаш мо туй кардем барои даводави чени як моҳи дар Тоҷикистон буди дидагиш набуди? мақсад вай кору фаъолият дошт, коргари давлат буд. мақсад вақт время надошт ки мақсад қати ман вобихӯра суҳбат кунам. рӯзои праздникҳо мешид агар ягон рӯзои ҷашнои ягон наврӯзӣ ма қати метавонист ки вобихӯра бале ягон ҷо якдам бишинем мақсад суҳбат кунем. муноқишаи якумтон яъне ки рашк аз тарафи ту? аз тарафи ман ҳастай бародарҷон як чиза мегӯянд рашки асосдор чӯя гирифта мегӣ ман пака гап мезанам. ҳастай рашки асосдор, ҳастай рашки беасос. яъне ки рашки беасос чӯя ки як намуд одамои фанатика ҳастай ки ҳамун занака ё ин ки ҳамун занак боша мардака ба сояи худаш рашк мекунад. ту метавонӣ гуфта ки рашкҳои ту асосдор буданд ё ин ки беасос? просто ти худ рашкинӣ ки метавонӣ одам ба сояш рашк кунӣ? дар чӣ рашк доштам? ба сабабе ки ман занг мезадам вай дар кори давлатӣ буд, корхонаи давлатӣ да. як маротиба занг мезадам зайнид, дигар маротиба бо мегуфт зайнид, қати ҳамкурсом, қати дугуном, рафиқом, қати ҳай коргари давлат ай. дар ин масъала мо ҷуна фаҳмидан мумкин ай. ӯ кори ӯ ба телефон гапзанӣ алоқамандӣ дорад? не, ҳамин сабаби телефониш фақат ҳамун барномае ки медонӣ не канал якай наимҷони сайдалира. ба фикрам дар барнома телефон ка гап намезанӣ ку не? не гап намезанӣ, мақсад занг мезадам, мақсад вақтое ки сабти барнома мешид. шумо гуфтаистед ки постоянно зайни буд? не, як постоянно мақсад дар як маротиба дар як рӯз ман занг мезадам 3-4 маротиба зайнид медидам ая. то соати мақсад режими кориш то соати 4 бегонира буд. ҳангоми занг задан мешид ки баъдан перезвонид кунад гап зана? бале занг мезад, гап мезад, мефаҳмонд ки буд ки набуд, не ки меомад то хона ма проверка мекардам ҳамун соатҳои зангзадагии ма удалита неста дар телефони вай, неста дар телефони ма ҳаста. то ма бинам кия кадом номера мара мақсад ҳамун номера ҳавая намегуфт ин нами одам ҳамун соати зангзадагӣ нама соат шаста ҳама телефон да кадом вақт кадом время гап задагӣ одам агар ай худаш уверен мешид мегуфт телефона мепарт марамат проверка кун. так хеле набуда байни муда. яъне ки гуфтанӣ ки причина буд барои рашк кардан?
конечно причина буд ки ман рашк мекардам, барое ки ман рашк мекардам дар муҳоҷират ман действительно ира дӯст доштагӣ будам, нағзида будам, барое ки ғарибиро медонӣ. вай ҳам дӯст доштагӣ буд? Ака албатта конечно мақсад мо якдигар муоқати ака беҳад муносибатҳои хуб доштем вақти дар тариқи Москва будани ман. ма дар як чи интересне ки ози гуфтӣ ки сабаби якуми рашк кшидан баъди зиндагӣ кардан ҳамин буд ки занги телефонӣ дар зайнит буданаш. Не ки 6 моҳе ки шумо пешакӣ гап мезадем, албатта ки ба тариқи телефон гап мезадем, ҳамон вақтҳо зайнит намешид? Ба тариқи WhatsApp гап мезадем, так номери прямоида ман занг намезадем. Шароит мақсад як гоҳ мешид, шароит гоҳ намешид, шароит занг мезадем, аввалпурсӣ мекардем дар номери дастӣ. Яъне ки WhatsApp хати имконият намешава бифаҳме ки одам гап заиста ё ки гап назадааст. Бале бале. Ана интереснаш боз як чизи дигар. Чӣ ба муддати 10 рӯз шумо зиндагӣ кардем, дар ҳамин ҷа причинаи рашк нашида, баъди 10 рӯз шуд, яъне ки 10 рӯз кор дарафтагӣ набуд? Вақте ки ман вая овардам хона муда мақсад фуровардамаш. 11 рӯз уже ман вая иҷозат додам. Мақсад ҳафтаи вай гузаштан? Ҳафтаи расм аст хид монда. Ҳафта доже ман ҳафта вая хонашон обурда вай уже кори давлат да ман иҷозатш додам ки бубура. Хонагиё калом додам мақсад гуфтам коргара ка монаш ҳишш ба кор шава ози то што зиқ нашава. Ман хидам кор намекардам ай муҳоҷират омадагӣ мақсад монда афгор туй макадам 13 рӯз пас роси кам рамазон дуромад вай коргари давлат вай иҷозат додан совети хонагиё қатиб кори давлатчуна пеш барам. Як чизи дига аст Тайбараҷон, дар агар одам яқин бидонад ки ҳамун шахс дӯстш медорад, мақсад уверен бошад дар дӯст доштани ҳамун, рашк намекунад. аз чӣ хотир ки уверен мешава ки ҳамун одам наметавона ки дар дигар тараф вай хиёнат кунад. Ту чӣ хел уверен будӣ ки ҳамутро дӯст медорад? ба сабабе ки ман дар муҳоҷират будам волидайни маро рад надод, розигишат баён кард ки ман бачаи шуморо мақсад ба шаварӣ мегирам, розиам. ҳамун ҷо уже ман чувствовать кардам ки значит действительно маро нағзидагия, маъқул кардагия. мо ҳам мақсад хоҳар дорем, апа дорем, як каса мақсад бадном кардан. Хай ҳам як каса бадном кардан безебай тем боле ки духтар мақсад хушбахтиш як бора, мисол бача метавона ки чанд бор вай кунад, ки духтар бо як хеле аст ки нозуки бадай. Лекин дар инҷа писара бачаҳоро фаҳмида мешавад ки мақсад ҳози занг гирифтан ин қадар чизи мисли дафтаручка харид нест. Ба фикрам ки барои тез алиш кардан мегирӣ, чӣ қадар бачаҳо меҳнат мекунанд барои занг гирифтан, мезананд хориҷи кишвар мераванд, дар оҷа кор мекунанд, меҳнат мекунанд, азоб мекашанд, дар карантин, дар хинакӣ дастошон дар дуруни битон ях карда меоянд занг мегиранд. Ба чӣ хотир? Ба хотири он не ки як 10 рӯз пас ҷидо шаванд. Яъне ки инициативи ҷидо шидан дар оила ман фикр мекунам ки аз тарафи мард намешава. Барои чӣ хотир ки дар инҷа бештар мард месӯзад. Ман намедонам дар чиво у мард тупой метавона боша ки ин қадар меҳнат кунад занг бигирад ба хотири оне ки бига хай 10 рӯз пас сараш метам. Ман фикр мекунам хеле одам ҳеҷ ягон вақт намекунад. Ва дар ин гапа гуфтам ман дар як савол ози дар ҳамҷа ба миён омад ки вақте ки шумо муноқиша дар шумо сар зад дар ҳолати рашк кардан барои зангҳои телефонӣ, оё попитка аз тарафи ҳамсартон мешид ки ҳамин корро ҳал кунем, мақсад кор ба ҷидо шидан нарасад, яъне ки ҳаракат мекард барои ҳал кардан, ё ки мегуфт ки хай фикр мекунӣ ман гап мезанам, хай фикр кардам меги ман рафтам, хеле буд, ё ки ҳаракат мекард ҳал карданда. Барои чӣ хотире ки ҳар як одаме ки аднашани барои вай қадр дорад, ӯ ҳаракат мекунад, ҷонша мехӯрад, ҳамаи кора мекунад барои он хотире ки аднашани вайрон нашавад, ҳатто кора мепартояд. беҳтарин савол доден. Намегуфт ки то што ки на ман мақсад телефони маро гир проверка кун, ё ки на ман гир мақсад хай ман вай дар кору фаъолиятш буд, ман дар хона мақсад бекор вай дар ҷои кори давлатиш ман вая наметонистем мақсад ҳар лаҳза бурам вая нороҳат кунам. мо метонистем амира мо якдигар қатъи хулоса да буромадем ин масъала да ки биё амира як хулосаи нағз да бием, хуб да бием, мақсад бифаҳмем якдигара. То што ки мақсад ман дар муҳоҷират будам, ту дар инҷа мақсад ман тира намешиностам, ба тариқи телефон шиносидагим, оё ягон кас аднашани дошта бошӣ, оё надошта бошӣ, чизе ки боша биё самимона мақсад дикаса амира решат мекунем, хулосаи аниқ меёем ва як хулосаи хуб мебиёем. Мардаки маро барои ман нангу номус дорам, меҳнат кардагӣ омадагӣ тира зиндагита хуб кардагим, ба орзу ҳаваси тума расондагим. Ман намехоҳам дар байни мардум хима бадном кардан. Семени мақсад решат мекунем ҳардумон. Яъне ки пешниҳод аз тарафи шумо шид, ответ аз тарафи вай чӣ? Ҷавоб аз тарафи ваям дар суханои ман розӣ шид, дар суханои ман мақсад хулосаи ман дар гапҳои ман дар розӣ шид. мо маслиҳат кардем, симкартаи вая ман гирифтам, бекор кардам, ман рафтам симкартаи нав ба номи фамилияи худам харидам. То што ман гуфтам ман инаира гир мешава ба инуда ман метавонам детализатсияро бубурам, бибинам, гӯш кунам, қатӣ ки гап мезанам, қатӣ ки суҳбат мегузаронам, тарафи корхона бошад, тарафи барнома, тарафи телевизион, ҳамаша мақсад ба тараф мекунам, гӯш мекунам. Хай ака аз я тараф фикр кунем, якумш ки агар ки ҳолате ки нобоварӣ, недоверия бигӯем дар оила сар мезана, мақсад ягон роҳи ҳалш надорад. Якум барои чӣ хотир ки ман гапа гуфтезам, ҳатто агар ки ту мисол мегӯ ки
ма бовар надорам биё симкартҳоамон ҳалиш мекунем, телефонҳоро ҳалиш мекунем. Одаме гап мезадагӣ ба дигар телефон гап мезанад. Медониш? Ам пишти хона тайга санг да як телефони простой ҷога мекуна. Мегира мисол ман мисол гуфтесам да, яъне ки одаме ки агар бихоҳад кора кардан ба ягон кас рай гирифта наметавонад. Но барои дил ором шидан, барое ки мақсад муноқиша сар назана, ин роҳи кардагии шумо хуб буд. яъне ки чӣ хеле ки аз натиҷааш маълума, ин роҳ ёрдам надод. Чӣ гап шид ки ин роҳ ёрдам надод? сабаби ёрдам надодани зиндагии мо барбод шид, мақсад ҷидо шидем аз якдигар. яъне ки ҳамин способи ки симкартон таҳлиш карден, проблемаро решат накард. Чӣ ба? бале беҳтарин сухан кардӣ, решат накард. Сабабаш да чӣ буд ки мақсад вай розӣ шид, мо вай да симкарта харидем, додум. Не ки отношения байни мо да зиндагӣ уже дигаргун шид. ҳурмати иззаташ, муомилааш, рафту омадаш, хай зиндагӣ. яъне ки ҳаракат намекард барои ором кардани зиндагӣ. бале фасаратсана чӣ хеле ма мақсад кӯшиш мекардем ки мо хуб шем, нағз шем. Не ки ҳама кӯшиш мекардам, ҳама сабр мекардам. хос аз барои Аллоҳ чӣ қа метонистам сабр мекардам. Аллоҳ сабр кун бандара дӯст медорад. Сабр мекардам, тоқат мекардам, қавақ медошт, қош медофт. мақсад қатъи ман муомила хуб намекард. ма дистивитина мақсад дар муҳоҷират ира назидагӣ омада. яъне ки провотсироват мекард барои муноқиша сар задан. яъне ки мехост гуфтанӣ. чизеро ай ма мақсад дошт пинҳонӣ, ира ма дар мақсад пинҳон накарду, лекин вақт соат ира муайян кард ки ма ба тариқи телефон гапзаниша фаҳмидам, қапидам. То есть ки рашки шумо просто так набуд, асос дошта. асос дошт, албатта и ман яъне ки дошта доказат кардам. яъне ки ози агар бига ки мисол алоқа буроя бига ма дар барнома иштирок мекунам, вай мара тӯҳмат кард ки ман типа қатъи дигар одамо занид будам, ту дар асос дорӣ ки и гапита тӯҳмат ҳисобида намешавад? Не, албатта ҳеҷ вақт ҳеҷ кас дар мақсад и хеле каналода набояд гапҳои бофта бизана, гапҳои мақсад калимаҳои дурӯғ дар иҷа бидурӯда чизе ҳаст. метавона ки ӯ ҳам биёя бо ҳама гапҳои тура гол бизане, ё ки метавона бига ки мо ҳардумон дар як ҷо баробар гап мезанем рӯпарӯ. барои ҳамин хотир гапҳои рост бояд бошад. чӣ хотирда ки вақте ки рӯпарӯ шидем, мисол ҳамин хелкор возможно метавона ҳам бига ки биён инҷа кӯи гапҳоро бофтеста ихел ҳардумонро дар як ҷо бишнонем, мо ҳардумон гап занем. ихи кор мумкин ай медони? бале албатта. аз ҳамин хотир яъне ки ози гуфтӣ ки гапҳои гуфтани ма ки ӯ зайнид мебаромад, ин гапҳо беасос набуд. яъне ки чӣ рух дод ки ту фаҳмидӣ ки беасос нест? ҳамсари ман мақсад рамазон ида гузарон, ҳурмати иззаташ нисбати хонагиҳо нағз набуд. ай хотири ма сабаби ма ки ма вая дошто ноҳурматӣ мекардам, уже самимиятса мебурдум ай хидам ки ами гап мезанада, значит бенастрени қош қавақ медошт. уже марам ам пасарат сама мекардам ки ман хуб шавам, қатиш соз гап занам. як ду рӯз мақсад аҳамияташ додам ки хуб нашида, отношени муомилаша хуб накард, характерша қавақ дод чӣ дошт, марам ба зидди авай биромадам. чӣ хеле ки отношение кард, марам ранги хидаш повод додам. отношениша ранги хидаш кардам. мақсад какой привет, такой ответ гуфти рӯз. бале хонашон рафт, ай байн чанд муддат гузашт. мақсад ман кору фаъолият кардам, мара хонагӣ як ҷо мақсад кор ёфтам, бурдан кор. ман занг задам, мақсад гуфтам номерои мара дар периодизатсиямон 4 списка мегӯянд чӣ мегӯянд, занг мезадам ҷавоб намедод. ба дигар номеро бародаро зангш мезадам, бардошт. гуфтам биё бишинем суҳбат кунем. зиндагӣ ҳамаи роҳи ҳалшаванда дора, хатогира дар зиндагӣ ҳама мекуна. вақте ки иҷода як чизи дигарро нагуфта намонам, дар ҳақиқат ира бояд ман бигӯм барои мардум ки то шуто ози мардум фикр мекуна ки фақат дар иҷа хидша мақсад и прав бировардиста. ман ҳамин қатарша мегӯм дар зиндагии мо ҳамин ханофаҳмӣ шид ки бародар ман мақсад шаво дар хона баъди таробеҳ мебиромадам, бачаҳо қатъи мешишти мақсад то сари хирака шабо дер меомадам, зангш мезадам, мегуфтамш ки мақсад хонагиҳо хоб мераванд, зангт мезанам, мефурӯи дара ҳуй мекунӣ, хоб нара мара ждат кун. ба ҳамин сабаб, ба ҳамин хотир чӣ хеле ман қатиш муносибат мекардам, мефуромад дар хонагиҳо ҳамин гапҳои мара гап мезад ки бачаатон мара угражат мекуна, бачаатон мара мегӯяд ки хоб нара. қонун мақсад ин гапшда мақсад против нестам, ҳаққай гуфтагиам. мақсад кадом бача намегӯяд ка рӯзадор рӯз деюм мақсад нофаҳмӣ дар байни мо чӣ шид ки мақсад ман медуромадам шаво қатиш мақсад хона бенастрени гуфтам ки дар саволам қавақ духтагӣ камтар нофаҳмӣ шид. мо якдигар қатӣ ҷанҷол кардем. ба сабаби чӣ ҷанҷол кардем ки вай мара ноҳурматӣ мекард, беҳад дар ҳаққи ман ноҳурматӣ мекард. ман мақсад хонаи амакиём дар мақсад маърако мекардам, тӯй мекардам, омадам ба шароити худам.
розигиро пурсидем, гуфтем ма шароит надорум, возможи надорум, хонав дар надорум, мехоҳам мақсад дар ҳамин хонаи шумо арӯсма бифурорум. Чени ҳами ягон моҳ ҳамҷа зиндагима фаъолият мебарам, пеш мебарам, мақсад ягон ҷо як шароити нақс ҳисос шид, зиндагима адел мекунам. Розигиро додам, мара мақсад туи хурсандима гузарондам ба сари баланд, ки дар байнам хеле нофаҳмиё шид, дар байн мо камтар ҷангу ҷанҷол шидем. Якдигар қатъи мақсад қатъи оилатон. қатъи ҳамсарам оилам мақсад ба сабаби дар хонаи амакӣ будан. ба сабаби дар хонаи амакӣ будан, ки то что ма ай кор меём, худам монда афкор, мақсад ма ай хонаи заминии шумо калон наем, ма успед намекунам. ҳамаиро тоза кунам, палесос кунам, мара ҳеҷ канес ёрдам кунам, нав арӯсакам бояд мара бифаҳмам. Ба ҳамин сабаб сабр кун, мешава зиндагӣ ҳамаш хуб. роҳи зиндагиро меёбем, сабр кун, ма ягон ҷоя кор меёбам, кор мекунем, квартира мегирем, адел ҳамаш мешава. ҳатто гирья мекард, мегуфт гапҳои тағаллона гуфт мада нисбати волидайнам гап зад, мара мақсад виҷдонам набардошт, мара мақсад задиватам кардак. хестам авая даст бардоштагӣ? бале конечно, мақсад ба сабаби чӣ? Ба сабабе ки мақсад мард ҳар хел мешава. Мақсад ма шапалоқ ёки вазмин? Не, шапалоқ. ба тариқи шапалоқ ма авая якта задам, мақсад волидайни мара дашном кард, мара виҷдонам набардошт ки и волидайн мара дар хона чӣ намо дашном кард? дашном қабе дод. мақсад вай коня нест ба фикрам дар иҷа гуфтам вай гапора. мақсад дашномое ки Вай пример набугум зано дашном мекунанд ҳама хел. ҳамин зано чӣ хел дашном мекунанд ҳама хел. авлод фалони беномус мақсад зараи мақсад та дар ҳамин хона қадр қимат надорӣ. ман мебинам та дар ин хона как чӣ мегӯянд офитсиант мегӯянд чӣ мегӯянд хеле хизматгор дар инҷа қадр қимат надорӣ, обрӯ надорӣ. задиват кард мара гапош сахт расид, ман хестам мақсад як шапалоқро задам. баъди ҳавай дар байни мо шид нофаҳмиё, ақиб кашидан сар шид. меомадам дар хона нест, дар дигар хона комнатая, ма дар дигар комната, вай дар дигар комната. ма дута савол шидак, ма дар интереси медонед чӣ шид ки ман гуфтам ки муддати чанд қадар ором зиндагӣ кардед? гуфти 10 рӯз, уже баъд 10 рӯз. ҳамин қадар муноқишаи гап задем, ҳама давоми ҳамин 10 рӯз гузаштагӣ буд ёки уже после 10 рӯз? баъди 10 рӯз муомилаи хуб кардагим. ҳамин уже баъд 10 рӯз сар мешавад. баъди 10 рӯз уже ҳамин кор да биромад, уже сар мешавад. уже ҳамин проблемҳо, ҳамин воқеаҳо сар мешавад. ана ҳолате ки гуфтае ки мақсад гапи гуфтагӣ ман ки ҳозир ба фикрам тамошобинам ҳама гапа интизоранд. гапи гуфтагӣ ман ки занги телефонӣ яъне ки рашкҳои ман нисбати зангҳо тухмат ҳисобида намешавад, барои он хотире ки ман вай қабидам. чӣ хел? мақсад вай дар корхонаи давлатӣ кор мекард, муаллима кор мекунад. ман занг мезанам намебардора, занг мезанам телефон ҷавоб наметаҳад, ба тамоми номер. мехезам мерам корхонаи давлатиш. медурам ҳамкорора, мепурсам охранора, мақсад ҳамхали Фаранози Тоихон, ман ҳамсараш мешавам, мехоҳам дидан авая. мара марҳамат гуфтан, иҷозат додам, ман даромадам. гуфтан ҳамхали кабинет дар мақсад охирон кабинет дасти чап. даромадам дахтаракора пурсидам. рафтам рости гап дар пишти кабинетиш ҳамин дарда истоидам, овозҳо ба тариқи телефон гап задестаед. аз чени 4-5 дақиқа ман гӯш кардам. гӯш кардам ки уже гапҳо дигар хеле рафтаистаед. уже мара номусам набардошт. мара оиламай сахтам расид. дара ба тамом ҳамин қуввае доштам, задам, ҳуй кардам. ҳуй буд вай дар хаҷам. телакам кардам, телефона мақсад партовда ба ҷо кард. хам шидам, телефона гирифтанӣ будам ки бояд мақсад телам кард, аз замин ғалидам. мақсад бола телефон набинам. телефона гирифтам, бия бародар алло дора. ҳичи нагуфтам, як гуфти гапо ки телаш задам. хеле скамейка кишидагӣ буд, абрад намудам, хеле шишт. дара ҳуй кардам, рост биромадам, омадам. дара ҳам бародаре ки занг мезана, қатиш суҳбат мекунам, ман қатиш суҳбат кардам. телефони вай гирифти биромадӣ? телефон шаҳидурӯ ки корхонашон гирифтам. бо давом сабти барнома гуфтагие ки мақсад ман инҷа гапа дигаси камтар мебарам. дар сабти барнома агар гӯш кардагӣ бошем, гуфтагие ки точно дӯстои наздики ма омада, телефонҳои мара гирифта, дар инстаграмҳои ма ҳар чизо ки нависонда парохтагӣ, дашномаи дағалона кардагие. мақсад ягон бародараш нест, ягон рафиқаш нест, ӯ дар назар мара дошт. ӯ намё ка дама додагия дар барнома. ба гуфт ки оли мақомот қабида шуд ҷавоб гуфтагия барои ман рафтам ба ҳамин сабабе ки мақсад ман телефони авай корхонаи давлат гирифтам, биромадам, бародар қай ҳамсӯҳбат шидем. рафт модараш хати мара яъне ки пасути гапое ки гуфтагия ки телефони мара мақсад одамои наздик гирифта, бародаро чӣ, яъне ки чӣ ба открита нагуфта ки шавҳарам? ишда марам дар ҳайрат монд вақти барномаро ман хидмат гӯш кардам. яъне ки дар асл аз тарафи инстаграми ӯ дашном шидагӣ буд, не ки дар ҳама не. ба фикри ман огадат кардаистам ки дар тарафдорош.
ман ё одамои қачи гап мезад ҳамаро дашном кардагӣ ба фикрам. дар сайтиш қати кадоми гап мезад, ман дар сайт ягон мухлиси вая, ягон дӯстои вая, наздикои вая ягон чи нависондагӣ нест. Ман история ҳамаи ки чихел дар Инстаграм история мекунӣ, дар болои суратҳош нависондам ки дар зиндагӣ мақсад хиёнат кардан ба шавҳар хела ҳамхеле нависондам болои сураташ дида дар история худаш партофтам. Мардум дигар дид навис ки апай Фараноз чихел шумо хеле кадесин чи гапа чия? Яъне ки дашном шидагӣ нест. Дашном шидагӣ нест. Даиҷа ман мухлисои вая, ман шиносои вая, рафиқои вая тариқи Инстаграма вая ягон гап. Ва яъне ки ба гуфти шумо чихел ба хел ба боварии садфоиза мебурая, дигар хел ҳолата нишон мета. Иша фикр намекунед ки шумо метавонед баромад кунед дар ягон ҷо. Мақсад ма дар ҳамин сахт расид, мақсад вай коргари давлата, мақсад барномаҳода иштирок мекуна, мардум ҳама вая мешиносам, медуна. Дар YouTube вай мақсад барномаи медунёнро пеш мебара, канали Акай Наимҷони Сайдалира. То есть вай фикр кард ки шумо баромад намекунед, намегӯед ягон ҷо. Мара ҳамин айрӯзе ки ман ин барномаро гӯш кардам, мақсад гапҳое ки дар барномааш гап задагиай, мара ҳамин беҳад сахт расидагиай да. Ман хостам ки дар байни мардум хама мақсад ҳақиқати гапа гап бизанам ки то што мардумам буфаҳма ки мақсад ма Ҷумъахон ҳам мақсад шавҳари Фаранози Тоҳирхон ина мақсад ман ба маълумоти ҳама ҳамин шумо мерасонам ки бародаро ман ҳамин инсона ба тариқи телефон дар корхонаи давлатӣ даромада қапидам. Ма ишам аз барои Аллоҳ ма чашм пӯшидагиам. Яъне ки баъди уже фикри ҷудо шудан набуд. Ҳамидам то ҳамин ҳози дар дами ма дар ин сабт ҳастам, ма исломи ҳавая ҷавоб шудагӣ нестам. Хос аз барои Аллоҳ дар шумо дурӯғ бигӯм, и Аллоҳ бузургае. Талоқ гирифтагӣ нестам. Ҳозир ма се ҳамин калимае ки ҳастай, ма исе калимаро 29 дар қадам задагим, виҷдонам намебардора ҳамин калимаро гуфтанда. И гуфтагиам нестам то ҳамин имрӯза. Дар асл мехоҳӣ ки ҳамин кор тинҷ шава, мақсад умед дорӣ ки? Ма умед то ҳамон вақта доштам ки ҳамин барномаро намекард, ма ира мехостам. Яъне ки дар ҳамагон ошкор намекард, кори Ошкор семени намекард, агар кори семени мара намегуфт ки аллакай мо ҷидо шидем, не ки дар суду, дар аделот, дар ҳама ҷо нависондагие ки то што мара ҷавоб исломӣ ба исломӣ мара ҷавоб додагия, уже дар гузоришош нависондагия, ма дар банда дурӯғ бигӯм, дар Аллоҳ дурӯғ намегӯм. Дар асл ҷавоб дагӣ. Дар асл ма мақсад виҷдонам намебардора ки ҳамин се калимаро бигӯм, ма ҷавоб додагӣ нестам. Аслан то ина ҳамин имрӯза ма ҳозир ҳамин мондам, ҳамин инсона мара болои хона монда, модараш омад, бародараш омад, худаш омад, ҷавоб шате сартах соқӣ кун. Ҳатто ма дар болои хонамон ма гапи хонагиёнро рад кардам. Ай хона биромадам, рафтам, ма ҳатто дар болои хонамон либосоша ҷамъ кард, рафт, ма ҷавобша надодам. Яъне ки ҳам шумо умеди якҷоя шидан дубора аллакай надорен, но ҳам ҷавоб наметавонед. Яъне ки мақсади далниши чия? Мақсади далниши ма чия ки? Мақсад ҷавоб надан, то есть дар чия? В чём заключается? Заключается и саволи беҳад мақсад Аҷиба. аҷоиб додем ма дар ин савол, мақсад хеле дар ҳайрат мондум. Яъне ки интересно, яъне ки мақсад ҳозир ман барои чӣ хотири гуфтам ки мехоҳӣ, яъне ки умед дорӣ ки дубора якҷо шавем, барои чӣ хотире ки ман роҳи ҳалла медонам. Роҳи ҳал шуда, мисол ҳамин хел состояние буданда метавонам ман роҳи ҳал шуда ки чӣ хел оила метавона ки якҷоя дубора боша. Но чӣ хеле ки худ қайд карда ки баъди баромад кардан дар барнома уже умедам канд, бале мисол халқи мо ин хел чиза намепазирад. Агар ҳозир русо бошанд мекунанд худ барномаи пӯст гавария дигар ҷавоб мебуранд, бо баъд ҳатто баъди ҷиддо шудан бо якҷоя мешаванд. Но дар халқи тоҷик ҳамин чиз бисёри одамо ҳаминро қабул намекунанд. Аз ҳамин хотир дуруст қайд карда ки умедам буд то вақти барнома баромадана. Но бо болои дамада интересен чиз ки раз ки барнома да баромад кард, умедат канда шуд, но чӣ ба? То есть ки дар дилит қабидагӣ ҷавоб намехоҳӣ додан. Ба сабабе ки дар барномааш мақсад гуфт мо волидайн ҷои мо аллакай ма ҷудо шидам, гуфт ман ҳамин барномаро ҳамин сабта ба тариқи телефон я бародари дӯсти наздикам тамошо кардам. Мақсад мо як ҷо ҳама каса дар як маҳфил шитагӣ будем. Мақсад дар бораи ҳамин гап ҳуй шида уже ҳам хеле интересне. Хай мардум чӣ хеле ёру бародар интересне ҳар як барномаро тамошо мекунад тариқи YouTube медора ку ба ҳам хел гап зад. И бародарое ки дӯсти наздики ма буданд медонистанд вай уже ҳамсари ма ҳай. Баъд дигар ҳам хел гап ҳуй шида байни ҳамин круг шитагӣ будем я маҳфил я мақсад як маъракаи бародарона дар шитагӣ будем. Мара номусам задиват кард. Баъд диз начида ҳамин барнома ма чӣ хел дар мардум дар байни ҷуром вай уже мардум дар паҳн кард, уже мардум ҳама дар YouTube
ҳатто бачаҳои ғариб, бачаҳое ки қадима ҳамкорӣ доштанд, аз конфликти шумо бохабаранд? бохабаранд. Ман дар уже связа биромадам, гуфтам не бародар, дар ин дараҷа ҷои дар ютубо биромад, дар инстаграмо эфир кардагиай, мақсад гапҳои гуфтагиай. мақсад ток ба сабаби чӣ? Мақсад дилам ҳамихе монд, ба сабабе ки уже мардам ман барои худам номус дорам. Мақсад манам ёру бародар дорам. умед канданам ма фаҳмидам, ҳоз тамошобинои мо ҳам фаҳмиданд. Но ҳози ман фикр мекунам тамошобино дам интерес не сабаби исломии талоқ надодан. дӯстш медорӣ сахти бад? Ман действительно ман ёшиқи ма дар ғарибӣ гузарондагиам. ҳар соат, секунд, минут чӣ хеле дар мулки мардими бегона як эҳсос ҳаста ки вақте ки нағз мебинӣ ҳама хаёлу кору ҳушу фаъолияти дар ҳавая кор кардеси ҳамун дар пешат. Дар ёдот мезана, бефарагит ба ёдот намезана? беҳтарин сухан кардем. вақте ки мақсад азоби дар ғарибӣ ман доштум, азоби ма кашидагиам, мақсад ҳама ғарибачаҳое ки дар ватан доранд медонанд аллакай мо дар муҳоҷират чӣ хеле кор мекунем, чӣ хеле кору фаъолият мебарем, чӣ хеле сум меёбем. мақсад тишнагӣ, ташнагӣ, беҷогӣ, бехобӣ ҳамаи ҳолатшак дидагием. ҳамаи муҳоҷиро медонанд инра. ман ҳамёра ҳатто чашма пӯшидам, фуромӯш кардам ки дар Москва мақсад будани мадам тариқи телефон қатиям бад нофаҳмиё. вақте ки ман омадам ба ватанам расидам, ҳамаи ҳавайёра мақсад ман фаромӯш кардам. як ояндаи дурахшон, як ояндае ки дар худат тасаввур мекард, дар афсонаҳои худат шаб пеш аз хоб рафтан, хирсанаш дига ҳама ёзи амалӣ мегарданд. хеле бад. чӣ ниятҳои хуб доштам, чӣ ниятҳои мақсад дар зиндагӣ ман доштам. мегӯянд ку я маҳтала қарсак айда тараф мешава, ая тараф намешава ку. кӯшиш мекардам дар зиндагӣ. то ҳамин бо як бор дига мегӯям ки то ҳозира ман дар фикриш, дар хаёлиш, дар ёдиш ҳастам. мезанам аллакай корош, гапош, рафторош ба ӯ тариқе не ки то и дар барнома гап мезанам. ман медонам ира мебинам. мақсад ҳар лаҳза ютуб. ман ҳар рӯзе ки мақсад зиндагии ма аз хона мо биромадагӣ аз хонашон рафтагиам, ман дига шароити бихоя телефоное ки надорам 24 соат дар инстаграму ютуб дорам. кӯшиш мекунам ки нагирам, истифода набарам, насӯзам, набинам амодама. яъне ки ман хата фаҳмидам уже аз рӯтам, аз чеҳратам ҳамчунон афгоре ки братанҷон аҷоибот. яъне ки ман тараф фаҳмидам уже ты здраво оценид мекунӣ ҳолата, медонӣ ки ҳамин кор физически номумкин аст дубора якҷо шидан, но мегӯянд ку сар отдельный фикр мекуна, но дил отдельный ҳиссиёт, отдельный фармон метавад. то есть ки ты фикри сар қатӣ медонӣ ки ҳамин кор дубора мумкин нест, но дил намондест талоқ додан. ҳам хеле беҳтарин мақсад дил ҳамун меҳре ки ҳамун нисбати ошиқӣ мондагиа ҳамун намондест. ҳамун намондест. сар мега ки дила братан нашидест, барнома баромад кардагиа, ҳама рӯза ҷазир шидагиа, не ки дил мега обест охиҷа ман сӯхтестам, ҳамин хешидагиа. ҳамин маҳсала, ҳамин сухани шумо дар мақсад ҳамун ҷое ки дар шитагӣ будем, мақсад беҳад ҳамин суханҳоро ман дар каданда ҳамин фикр гуфти худе дил дигааст, кала дигае ки ман мегуфтам не бояд тай дигаш мешава, чо иқа переживат мекунӣ, зиқ меши, саломатӣ боша, бо айда хуб бош, айда беҳтараш, айда мақсад худотарсиш насиби рӯзита боша, аллоҳ бо мегардоната, переживат накамаш хубай. бо хе местам мегум хай мешава. зиндагия не ки задиват мекунам, дил намемонам дар рост дига. агар ба ишқ гузарондагӣ бошӣ, ба ошиқӣ гузарондагӣ, ба чӣ меҳру умеду ҳавас гузарондагӣ бошӣ қинае. вақт аз 100% мефаҳмам брат. аз ҳамин хотир ман мисол ягон масъалада давид карда наметавонам да, барои хозе ки ты эҳсос хати кор кардести. албатта эҳсосоти дил бародаро дар эҳсосоти сар бой метаҳад ҳама вақт. ба чӣ хотире ки мақсад дил як чизе ҳастае ки мега ман мехоҳам. мисол дар байни оташ як мевагӣ мондагиае, дил мега ман мевагиро мехоҳам, но оценид намекунад ки вақте ки мо ҳам мевагиро мегирем, оташ моро месӯзонад. а вақте ки ба сӯи мевагӣ ҳаракат мекунем, сар мега дибил месӯзӣ, но дил мега мада фарқ надора. оценид кардани оташ кори сарае, мега кори ман нест. ман ҳам мевагиро мехоҳам бутема. аз ҳамин хотир мо вақте ки бештар дар бисёр ҳолато фармони дил хати кор мекунем, мо бой метем. но аз фармони дил баромадан хеле ҳам душвора, хеле ҳам қинае. барои чӣ хотире ки иҷа фикри ақл қатияе, иҷа эҳсос қатияе. мақсад хулосаи дигаре ки ман мехоҳам, мақсад метонистам ки ҳаст, мақсад ҳар хел фикро қати ҳамуро фаромӯш кардан хеле ҳам ҳастае ки мақсад ман рости гап то ҳамин рӯза кору фаъолият намекардам. мақсад на рӯзе ки ман ози кор биромадагӣ, мақсад кору фаъолият мекунам дар ҷои корам,
ба тариқи телефонам ман хостам ки ягом мақсад через ягом рафиқи наздикам дӯсти наздикам суҳбат кунам через телефон ба тариқи телефон ки ман ҳамуро фаромӯш кунам и так натонистам уш ҳаст мада мақсад риядам да мақсад компания мада ҳаст мақсад духтаракое ки мақсад хеле кору фаъолият мебаранд мақсад да магазино кор мекунанд хай шарт нест куруг монда аст ман метонистам ки одам дӯст дора наметавонад натонистам да то ҳамин рӯза мақсад ба дигар духтарое ки мақсад хостам шинос шавам гап бизанам ки ира ман фаромӯш кунам дигар да фикр ақидам набиёд мақсад дигар да ёди ҳамин мақсад фикри ҳамира накунам натонистам да нашид намешидай да чизе ки ҳамид хая ки худованд мегӯянд ку чӣ хел машмура фаҳм бахти аввала на жизнь ира может бит одамо ҳар хелан лекин ман шахсан хидмат дар назар медорам ки ман ира фаромӯш кардан наметавонам агар оиладорам шидам оиладорам барпо кардам соҳиби фарзандам шидам боварӣ надорам ки ира ман фаромӯш кунам яке дар зиндагиш не ки ман ира лези намекунам хос аз барои аллоҳ ман дар ҳаққи мақсад дуо мекунам ки худованд инсофш бита ба тавфиқ шава худованд хушбахт шава парвардигор фарзандои солим насиби рӯзиш бигардона дар бадиш нестам дар ягон ҷо дар аяқибш гап намезанам фалони зани ма буд хеле буд хеле буд ягон ҷуда ма то и дараҷаҳоро фаҳмидам ки пешаи ман қатъиян бача отношение дошта гап мезада ба тариқи телефон ӯ бача мақсад 4-5 маротиба омадагиай волидайни ин рӯзи шидагӣ нестай то есть ин шиноси пешаи туи шумо бале дар зиндагии ман дахолат кард баъде ки ман ба телефон қатъи вай бародар суҳбат кардам занг мезанем ва охирира мекунем мебинем якдигара ҳамон охирон боре ба телефони худаш гап задам ман дигар ба рақамои худам зангам назадам ба ягон рақами дигарам зангам назадам и итог медонам то ҳозира номерош дар дасти ман ҳаст ман уже медонам метонистам ки ман занг бизанам файродиш кунам ки ту медонисти ки ҳамин шавҳари мақсад шавҳараш маям тира занг зад ба як гуфте ки ман ҳамсари ма ки ман занг задам ай вай совет гирифтам ки дар зиндагии ман қатъи ҳамин одам соз муомиламон хуб нест ҷанг разбору зиқоқиданам хеле ту мара роҳ нишонте ки ман ҳамин чихе ҷиддо шавам ин мақсада ман ай оилаам пресидам ки чӣ ба тақатиш гап задӣ чӣ ба кадом сабаб зангш задӣ гуфт ки ман ба сабабе ки ту мара омадӣ дар корхонаи давлатӣ шаъну шарафи мара паст кардӣ агар не вай дар кабинет худаш тоқа буд то ист ки дар калидор мара гуфта ки ту задӣ кашокаш кардӣ ин корро дуруғай бофтай ин корхонаи давлат ҳама камера дора камераҳои корхонара мебинем то што ман ҳамин кора кардагӣ бошам ман ба қонун ҷавоб мегӯм ман ай худам уверенам дар асл будак набудам дар асл набуд дар асл буд камера лекин пешниҳод накардам волидайни ман даракдор нест волидайни ман ин корро хабардор нест то есть ман гуфтагӣ нестам лекин баъдан худаш занг задагӣ ба тариқи сабшини хонагиҳомо дар равон кардагие ки фарзандатона раҳ бигирен беномусай чия ман дигар қатъи зиндагӣ кардан намехоҳам мебиёд дар корхона мара лезид мекунанд дар раҳу рӯ мақсад ман вая ин корроро кардагӣ нестам то есть ман дӯстш медоштам хостам бар бигарда зиндагиро хуб кунем ба ҳамон сабаб ман корхонаи давлатӣ рафтам ки бишинем суҳбат кунем якдигарро бифаҳмем нафаҳмид мара ҳам рафтам ҳамин воқеаро дидам яъне ки уже аз муддати дарози барнома ҳам қадар шумо дар хулоса омадам ки уже умеди якҷоя шидан мақсад надорӣ мақсади гап ки иштирок кардан дар барнома ё ин ки ягон гап задан дар бораи ин ҳолат ба хотири оне несте ки мақсад якҷоя шинам бо дубора соз шем танҳо ба хотири ҳамие ки мехоҳӣ хита утвердид кунӣ за шо то што ки мисол типа ду дар барнома нисбати ту гапҳои ноҷо гуфтагия нодуруст гуфтагия ҳамеро таҳаммул кардан наметавонӣ мехостӣ дар ин бора нақтамония бале ва аз ҷумла сабаби дар ин барномаи кай муҳаммад иштирок кардани ма ба он сабабе ки комментариҳое ки дар барномаи дар мақсад фаранози тоҳирхон нависонданд ки то шавҳараша ба барнома даъват кунед мақсад мо мехоҳем ки шавҳараш мақсад аз зани худаш бишнавем аз зани худаш бифаҳмем то ки нама мақсад яъне ки иштирок кардани шумо яке аз ҳамин сабабҳош ҳамин сабабҳош ҳамин ки комментариҳо дар бисёр хондам ҳамин гапа гуфтам ва ба хотири ҳамин комментария ман хостам ба мухлисони ҳамин барнома канали мақсад дархостшон беҷавоб намонад дархостшон беҷавоб намонад мухлисошон шуморо фаҳмидем мара камтарак сахт аст ки то што мардум фикр мекунад ки иш как ошиқ якҷоя шидагӣ будем мо ишқ ошиқӣ кардагем ӯ дар барномаш просто типа хостгорӣ омада ӯ дарак надоштае вай дарак то што то есть надоштай вай розӣ набудай ба гуфте модараш вая гуфтагӣ ки маҷбур бехтарам биё мақсад зиндагита хуб ко оли агар яке бибуроя мисол бига ба гапҳои
ҷумъахон ман розӣ нестам. ман мехоҳам ки рӯпарӯ шава қати ман гап зана, ҳамин гапҳоша дар чашми ман бигӯ. метавонӣ қати гап зад? албатта, конечно. И факт доказат ҳама чизаш қатъи исбот мекунем метием. Не ки агар иштирокам карден, ман байнда мешинам шитобе ки шуморо заданак нашава. Да гапом ҷавоб мегум, то есть агар авай хоҳа ки рӯпарӯ қатъи ман суҳбат кина, ма тайёрам. Толка дар канали инами шумо ака. Гап нест. Дига каналода ма наметавонам рафта. ба хотире ки шумо сухани маро рад накардем, дар каналтон маро даъват кардем, ман шумо қатъи ҳам суҳбат шидам. мақсад фаҳмондам ситуатсияи зиндаги ма ки ман ҳам хеле шикастҳо хӯрдагим, ҳам хеле ман азоб кашидагим. шумо сухани маро рад накардем, вақти соатонро муайян кардем, маро ба барноматон файрод кардем. ва ба хотире ки шумо дар ҳаққи ман мардӣ кардем, ман то есть мебиём рӯпарӯ ки хоҳа рӯпарӯ қатъи мешинем суҳбат мекунам. беҳтарина. ба и гапа барои чӣ гуфтам? дар ҳамин карьераи блогерӣ худам, дар ҳамин опыт ҳамин қадар ҳолатҳоеро медонам ки шидагӣ айда ҳамин хеле ҳолатҳо. фаҳмидӣ брат? шидагӣ айдам хеле мисол як одама ки ҳатто шахси ниёзманда мо видео кардагием, баъдан як шахс пайдо мешава мегӯяд ки ман дар ин кор хуш набудам, шумо чӣ бо ман напурсидем? ё ин ки ягон кас нисбати ягон кас гап мезана, мегӯяд ки кӯам одам агар дар гапи худаш рост боша, устувор боша, кане биёр қатъи ман рӯпарӯш кӯ. барои чӣ хотир ки мумкин е ки навозе та барнома мерай, баъди барнома баромадан мумкин ман дар инстаграм ё ки дар телеграм дар ягон ҷо алоқаем буран, мегӯяд ки кане биёрша. мақсад барои чӣ ман гапа пурсидам ки ман пешакӣ бидонам ки ҳамин хел гапа ки ман да гуфтам ман чӣ бугум. меоя қайти гап мезана ё ин ки гап намезана, фаҳмидӣ? яъне ки баъди сухани та ман метавонам агар маро ки пурсидан 100% бугум ки ҳо тайёрай, меоя як ҷоя бар ман. рақамои ман ҳаст. албатта шумо занг занед, то есть авай агар ки розӣ шид, ман любое время тайёрам. барои ҳамин барнома ман вақти соати муайяни ман муайян мекунам, мебиём ба барномаи шумо иштирок мекунам. ва чизи дига саволе ки дар охир ман ҳамиро мехоҳам пурсаму аёдам набуроя. оё дар ҳамин муноқиша, дар ҳамин байн волидайн ё ин ки аз тарафи шумо ё ин ки аз тарафи ӯ даракдор буданд дар ҳамин муноқиша, ё ин ки ки зиддият нишон медод, аз кадом тараф, ё ин ки тарафдор буд, ки тарафдори ҷидо шидан ё ки тарафдори барқарор кардани отношение буд? волидайни ҳам аз тарафи шумо, ҳам аз тарафи ӯ? ҳамин ҷо як камтар сухан кунед дар ин бора. беҳтарин савол, беҳтарин сухан. волидайни мақсад аввалаш волидайни хима дар назар меёрам. волидайни ман мақсад бениҳоят дар зиндагии ман фикрҳои хуб доштанд. чанд боро гуфтанд ки характертонро хуб кунед, соз кунед, характертонро нағз кунед, ҳозир ёшен, ҳозир ҷавонен, пастӣ баландӣ мешавад. мақсад ин гапҳоро дар мақсад зани ман гуфтанд. сабр кун, тоқат кун, ҳамаш мешавад. чанд маротиба гап задан, гуфтанд. волидайни яъне зани ман мақсад даракдор буд. ман фаҳмидам то ҳамин дараҷаро ки чизе ки дар байни мо мешид ба тариқи телефон аз ҷои корашон ҳамаша дар хонашон гап мезад ки зиндагии ман ҳамин хелай, ҳамин хелай, ҳамин хелай. яъне ки курси буданд. курсни будан. баъд дидан ки уже мақсад ӯ дар волидайниш чӣ гапҳо гуфтагӣ, чӣ тоиз гапҳо гуфтагӣ ҳаст нест, ман иш даракдор нестам, курсни нестам. волидайниш меомадан хона. яъне ки ҳамин қадараш медонӣ ки даракдор буданд. конечно. а именно чӣ гуфтагӣ, чӣ хел муарриф кардагӣ, иш номаълума. иш номаълум. то есть омадан уже сразу ҷидо шидан дагзаранд ки духтари моро мақсад тамом дига намешавада, мақсад биё ҷидо шин. хеле ба хотири он мешавад ки духтар худаш мехоста ҷидо шидана ва ҳам хеле настроид кардагӣ падару модар. маслиҳати волидайни худшон мақсад аз тарафи падару модари шумо мақсад ин хел чӣ набуда? зиндагӣ мақсад ки барқарор шава, хуб шава, зиндагишон нағз шава, мақсад оянда зиндагӣ кунанд. волидайни ман ҳамин сабаб ҳамин нията мақсад дошт. то есть баъд дар зиндагӣ дар оянда фаҳмиданд ки мақсад корое ки аз сар гузарондагӣ дар ҳаққи волидайни ман, дар ҳаққи ман, тариқи телефон, тариқи инстаграм, дар историё, дар мақсад маҳфило, дар барномаҳош гапҳое ки гуфтам, уже волидайни ман мақсад эътиқод полай ҳамон инсон монд, дилшон монд ки то есть дар ин дараҷа хай ман виноват, ман ошибка кардам, пуст майлиш ба хотири ман накунам, ба хотири волидайни ман набояд дар ютубу, дар инстаграму, дар дигар сайтҳо гапҳои волидайни маро гап занам, то што
гапои нолозима гап занам. дар охир дар умум чӣ гуфтанӣ дорӣ? Метавонӣ гап занӣ, як сухан пешниҳод мекунем ва ба ҳамаи ҷамъбаст мекунем барномаро. ман дар охири барнома гуфтанем ки мақсад мухлисони Якай Муҳаммад, мухлисони барномаи Медунёне, яъне канали Якай Наимҷони Сайдалӣ, мақсад ба ҳамаи ҳами каналҳои шумо ва кулли тамошобинон ба ҳамаи ҳамиҳо гуфтанем ки ҳар як ҷавон, ҳар як мардбача мақсад дар дил дора орзу ҳаваси зиндагии обод, зиндагии хуб, зиндагии ширин. Ман намехостам ки мо якдигар ҷудо шидан. Мақсад ман ҳамқа кӯшишҳо кардам, ҳамқа заҳматҳо кашидем ки хуб шем, нағз шем. Вай интихоби маро қабул накард. Ман ҳатто бахшиш пресидем, илтимос пресидем, ҳатто хонашон растам, ай волидайншон бахшиши зиёд, илтимос. Дар зиндагӣ мешавад хатогӣ, дар зиндагӣ ҳама мақсад зиндагӣ бе мушкил намешавад. То қадари дунёе ки мо зиндагӣ дорем, Аллоҳ бегуноҳ, дига ҳамаи бандаш гунаҳгор аст. ман заҳматҳо кашидам, кӯшишҳо кашидам, ай волидайнаш, ай пеши волидайнош гузаштам, бародарош хати ҳамсӯҳбат шидам, ба тариқи телефонам вохӯрӣ. Хай ман чӣ коре кардам, ман ба кори кардагим пушаймонам. Мақсад нофаҳмӣ шида зиндагӣ бар бигардонем. Ман зиндагима обод кардан мехоҳам, намехоҳам зиндагима вақти гуноҳита ба кала гирифта қабул кардӣ ва ҳаракат кардӣ ки сол шавад. бале, ман исбот мекунам ки бале, ман исбот кардам ба гуноҳои худам, исбот то што ман виноватам, иқрорам, гунаҳгорам. Мақсад та зиндагӣ ашибка кардаги ҳар як инсон ашибка мекунад. Мо зиёшем, мо ҷавонем, мо мақсад ёшем, ай тарафи ёшигарӣ ҳам мешид. ҳама қазаҳматҳо кӯшишҳо кардам ки мо якдигар хати саракаи зиндагимона хуб кунем, насб кунем. Вай қабул карда натонист, мақсад нахост, интихоб накард мара. хес мақсад дар мухлисош, дар барномаош малакай гуфт ман дигар зиндагӣ намехоҳам. Мара мақсад гуфтанем дар ҳами мухлисони ҳамаи ҳами кулли тамошобинон ки сабаби ҷудо шидани мо инам қадар гузаштагие ки ман мехостам зиндагӣ кардан, вай қабул накард. фаҳмидем. уже ҳамааш ҳам ман фикр мекунам ки аллакай ба худи тамошобинон маълумай ва ҳама дар муддати қадар дарози барнома ҳамаша фаҳмид. мо худ фаҳмидем бародарҷон 100% ва мутаассифем барои шикасти оила. Барои чӣ ки оиларо шикаст додан кори осон накай, но оила барпо кардан кори осон нест. барои ҳам хотир мо дар ин байно мумкин ки дар рафти барнома ягон шӯхиам карда бошем, ягон чиам карда бошем. бародаро ба хотири онае ки ман бародара қатиш гап задестам, ман нигоҳ дорам да агар кам тарак, агар ман хеле сахт бирам, уже дурунда пир шидагие. ман намехостам ки дар ҳами камера гирён шавад. барои хотир камкамера рӯҳ баланд карда ман ҳолатиро мефаҳмам. ҳар як шумо, ҳар як бародарое ки ба аминат оила доштагиен, зан гирифтагиен, шумо тасаввур кунед дар ҷои бародар хитона. баъд мефаҳмем ки ин одам дар чӣ ҳиссиёту дар чӣ ҳолат қарор дорад. хай бародаро, барномаро дар ҳамин ҷа ба поён мерасонем. хушбахтӣ ба ҳар як бародаре ки оила дора, оила барпо кардагия, ба ҳар як апаву хоҳаре ки соҳиби шавҳар ҳастай. қадр кунен оилаотона, семиятона қадр кунен. барои чӣ хотире ки бо мегӯм ки оила вайрон кардан инем қадарай, нобарпо кардан қинай. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. бираҷони баъди хайри хуш гуфтан ҳамҷа дар охир онда места. ҳар як кор ба худаш як розигӣ дора. медонӣ ки мисол дар бисёр чизо писмени розигии ҳама одама мегиранд ки баъдан гапи чап нашава. мо як розигии устни мегирем, ира даҳанӣ мегӯянд. мақсади дар камера сабт мешавад ки дар ҳамин кор, дар ҳамин видео, дар ҳамин барнома иштирок кардан шумо ба фикри хитон, ба ақидаи хитон, ба розигии хитон, оё шуморо ягон кас маҷбур намекунад, оё баъди видео дар ютуб баромадан претензия нисбати ман намешавад ки биги видеоро удалит ки ман ира намехостам, фалон одам маро маҷбур кард, пешоним пистолет монд. хеле гапҳо намешавад. Не, хеле гапҳо нест. ман ҳамаира худам ба ақидаву фикри нияти худам хостам ба тамошобинон паҳн кунам ки то бибинам, бишнавам, бидонам ки ҳақиқат дар ҳамин ҷо аст.